شما аксия мегӯед, мо гапи шуморо дар замин намемонем. Марҳамат бародаро, миёй Note 13 скидка кардем. Нархошона максималан арзон кардем. И аксия мо то рӯзи 15 декабри соли 2024 давом мекунад. Успеҳ кунед, харидорӣ кунед. Ҳама памятош ҳаст. Оперативкаи 6.128 га нархаш 17000 рубл, 16000 рубл буд, то есть нархаша 14500 рубл кардем. Оперативкаи 8.128 га нархаш 17000 буд, нархаша 15500 рубл кардем. Оперативкаи 8.256 га ки нархаш 20000 рубл буд, 17000 кардем, 3000 скидка кардем. Метавонед занг бизанед смело. Инами се расветка дора, ҳар се расветкаш мо дар наличие ҳастад. Доставкаи любой шаҳри Россия аст. Тоҷикистон ҳам любой шаҳраш доставка дорем. Кадоме светиш ки шумо дар маъқул аст, шумо просто номерои болои экран метавонед занг занед. Пурсед, мо шумо дар ҳатман дастрас мекунем. Кадоме магазин мо омадани адреси моро метавонед дар WhatsApp мо нависед, мо шумо равон мекунем. Ва кадоме мехоҳад нархҳои дигар телефонҳоро бинем, марамат тараф телеграм канали мо аст, ки метавонед роед нархҳои ҳама телефонҳоро бинед. Ҳозир ма дар инҷа комплект я чавӣ мекунам, мебинем я ҷоя ки дар ин комплектшда чи аст. Почти бигӯям телефон тайёраямни хато намекунем. Вақте кӯӣ кардем дар болои боло инаам бумажка аст, ки дар даруни и гапчап дар бораи хариди телефон ай ва чихоли сиёҳ дора, прозрачный сиёҳ дора. Так, зарядники 33 ватта 20 зарядка дора. Чихеле гуфтем ҳама светош наличие аст. Дар бораи хариди телефон гап мезанем. Телефонча отпечаткаш ай болои экран ай 108 мегапиксел камера асосия, дета сим-карта мебара, дета динамик дора, ҳамаи боло, ҳамаи поён, ҷои наушник, процессор Snapdragon 685 ки процессори хеле средний процессор, метавонад ки ҳам барои бозӣ, ҳам барои обычно истифода бурдан смело истифодаш баред. 120 ГГц экрани телефон ай, 5000 мАч батарейкаи хариди телефон ки зарядаш шумо да бовар дорам як рӯз спокойно мебара. Ва чихеле гуфтем дар даруни комплект аст 33 ватта 20 зарядка. Метавонед занг занед, смело заказ кунед, мо шумо да дастрас мекунем. Самое главное, телефонҳо ҳамаш 1 сол гарантия дорад. Магазини Greenphone дар хизмати шумост.